дар вилояти Соғ сатҳи сироятёбӣ ба коронавирус нисбатан кам гардидааст. Аз ин рӯ мутахассисон вазъи эпидемиологиро идорашаванда арзёбӣ мекунанд. таҳлили мутахассисони соҳа дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров нишон медиҳад, ки агар ҳафтае пеш давоми як шабонарӯз дар ҳудуди ин ноҳия 5 нафар ба коронавирус ва илтиҳоби шуш сироят ёбанд, ин нишондод давоми шаби гузашта, яъне давоми 24 соати санаи 10 август ҳамагӣ як ҳолатро ташкил медиҳад. ин хабари хуш буда, аммо аз мутахассисон ва сокинон нисбат ба риояи қатъии ҳолатҳои санитарӣ бепарвоиро талаб намекунад. кормандони маркази назорати давлати санитарии эпидемиологии ноҳияи Бобоҷон Ғафуров 8 гурӯҳи корӣ доимо амалкунанда баҳри саривақт гузарондани корҳои безараргардонӣ дар манбаъҳои сироят ва 4 гурӯҳи ташвиқотӣ ва фаҳмондидиҳӣ дар иншоотҳои зери назоратӣ инчунин дар байни аҳолӣ ташкил карда шудааст, ки ҳамарӯза аз тарафи ин гурӯҳҳо корбарӣ дар тамоми самтҳо гузаронида мешавад. таҳлилҳои эпидемиологӣ ки аз тарафи кормандони мо гузаронида шуд нишон медиҳад, ки вазъи эпидемиологӣ нисбат ба ҳафтаҳои пешина хеле ором гаштааст. яке аз сабабҳои асосии ором гаштани вазъи эпидемиологӣ ин ба эмгузаронӣ фаро гирифтани аҳолӣ мебошад. таҳлилҳои эпидемиологӣ мутахассисони маркази назорати давлатии санитарии эпидемиологии ноҳияи Бобоҷон Ғафуров аниқ намуд, ки мавзеи хатарноки манбаи сироят дар ин минтақа ин ҷамоатҳои Ҳайдар Усмон, Унҷи ва Ғозиён мебошад. ин минтақаҳо баъди дарёфти беморӣ саривақт аз ҷониби мутахассисон безарар карда шудааст, то аз паҳншавии он пешгирӣ намоянд. мутахассисон яке аз сабабҳои кам шудани сатҳи сироятёбӣ ба COVID-19ро ин ба ваксинатсияи оммавӣ рабт медиҳанд. агар дар ҳудуди ноҳияи Бобоҷон Ғафуров беш аз 400 000 аҳолӣ зиндагӣ kunанд, то имрӯз 22.4% онҳо аз ваксинатсия гузаштанд. аз ҳисоби тамоми кормандони соҳаи тандурустӣ, кормандони сохторҳои ҳифзи ҳуқуқ, занони фаъоли ноҳия дар тамоми бозорҳо, марказҳои савдо, маҳаллаҳои аҳолинишин бо аҳолӣ суҳбат карда корҳои фаҳмондиҳӣ гузарондем ва оиди моҳияти истифода бурдани ниқобҳои тиббӣ, риояи фосилаи иҷтимоӣ дар тӯю маъракаҳо, ба танзим даровардани тӯю маъракаҳо, ҳамаи ҳамина мо фаҳмондем, ки айни ҳол аз тарафи аҳолӣ ҳама чиз хуб қабул шудааст ва саривақт низ барои гузарондани эмгузаронӣ ташвиқот бурдем ва аҳолӣ ҳамина пурра қабул кардагӣ. масалан дар ноҳияи мо 17 адад масҷидҳои ҷомеъ ҳаст, ки дар ин 17 адад намози ҷомеъ баргузор мегардад ва аз ҳисоби кормандони маркази назорати давлати санитарии эпидемиологӣ дар ҳамин 17 адад масҷидҳои ҷомеъ шахсони масъул вобаста карда шудааст, ки ҳар ҳафта дар ҳамон вай иштирок мекунанд пеш аз чорабинӣ, пеш аз баргузор гардидани вай намоз. шахсан ман худам дар намози ҷомеъ баромад кардам ва оиди гирифтани эмдору ва моҳиятҳои он ба халқ суҳбат кардам аз наздик. ин боиси он гашт, ки қисми зиёди ҳамин намозгузорон давоми як ҳафта ба эмгузаронӣ фаро гирифта шуданд. минтақаҳои осебпазири ҳудуди ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ба ҷуз аз мутахассисон ҳамчунин аз ҷониби кормандони муассисаи давлатии дезинфексия ва профилактикаи ноҳия тариқи заҳрдоруҳо безарар карда мешавад. ин муассиса ба ҷуз аз корхонаҳо ташкилотҳо ҷойҳои ҷамъиятиро безарар мекунад, то аз коронавирус пешгирӣ карда шавад. муассисаи давлатии дезинфексияи профилактикаи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров дар асоси қоидаҳои санитарӣ гигиенӣ дар ҳар як муассисаву ташкилотҳои буҷавӣ ғайр буҷавӣ мунтазам оиди пешгирии паҳншавии вируси нав корҳои безараргардониро ба анҷом расонида истодааст. дар мавзеъҳои серодам, ҷойҳои ҷамъиятӣ, тарабхонаҳо, кошонаҳои ҳусн, сартарошхонаҳо, тамоми ҷойҳое ки одамон ба онҷо гаштугузор мекунанд, мо корҳои безараргардониро ба анҷом мерасонем. маҳлулҳое ки аз ҷониби мутахассисони мо пошида мешавад, ин ҳар нав вирусро нест мекунад то вақте ки вирус дар онҷо пайдо нашавад.
Иттиҳоди ҷумҳуриявӣ оид ба пешгирӣ аз коронавирус санаи 21 июн расман аз дигарбора сироят ёфтани сокинон ба бемории коронавирус иттилоъ дод. Аз рӯи хабари фаврии Маркази матбуоти Вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии Ҷумҳурии Тоҷикистон, давоми шабонарӯзи охир дар кишвар 72 нафар ба коронавирус сироят ёфтанд ва 1 нафар аз ин беморӣ фавт дидааст. Дар маҷмӯъ аз аввали ба қайдгирӣ то санаи 10 август дар кишвар 15792 нафар гирифторони COVID-19 ба қайд гирифта шуда, аз ин беморӣ то санаи 10 август 15352 нафар, яъне 97.2% шифо ёфтанд. омори фавт аз ин беморӣ бошад 123 нафарро ташкил медиҳад. Зурши Мафнушкурова, Насим Раҳимов барои барномаи иттилоотии Хабар.